неъматулло ҳикматуллозода вазири рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон дар мулоқот бо Муҳаммад Тақӣ Собирӣ, сафири Эрон дар Тоҷикистон, дурнамои тавсеяи ҳамкории дуҷонибаро баррасӣ карданд. бино ба иттилои Вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон, тарафҳо дар мулоқот дар мавриди тақвияти ҳамкории иқтисодӣ, бозаргонӣ, болобарии мубодилоти молӣ, ҷалби сармоягузорӣ, истифодаи имконоти таробарии ду кишвар, идомаи ҳамкорӣ дар таъсиси ширкатҳои муштарак дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ табодули афкор карданд. тибқи омори Тоҷикистон ва Эрон дар 7 моҳи соли ҷорӣ ба арзиши наздик ба $37 миллион гардиши молиро анҷом доданд, ки ин шумор дар муқоиса бо даври мушобиҳи соли гузашта 42.7% коҳишро нишон медиҳад. наздик ба 25% ин маблағ воридоти колоҳои эронӣ ба Тоҷикистон аст. гардиши молии Тоҷикистон ва Эрон дар солҳои охир хеле коҳиш ёфт. чанд сол пеш Эрон яке аз 3 шарики аслии бозаргонии Тоҷикистон буд.